Ассалому алайкум, бародарои ҷуни ман, созай, хубе, саломат якроту созай, дастер якроту хубай, бародарои ҷуни ман. Ваи субҳи саҳар, яъне гуфтаниам, ки имрӯз 22 мая, соат 8:53 ба вақти Москва ва 10:54 ба вақти Тоҷикистон саҳар. Бародарои ҷуни ман, ки боша, якдонаги лайка ва подписаться-ра фаромӯш накунед. Ва курси имрӯзаи мо дар Конвер Плюс, бародарои ҷун, курса ин нишон медиҳад ва дар Банки Тоҷикистон бояд ҳамин қабдияне, ки 172 сомона. Бародарои ҷуни ман, 1000 рубл 201 сомон, доллар 16,13, евро 15,26. Ва бародарои ҷуни ман, ки боше, дар банкҳои Тоҷикистон курси имрӯза, 22 май: Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 172 сомон, Бонки Эсихат 1000 рубл 172 сомон, Алифбонк 1000 рубл 172 сомон, Спитаменбонк 1000 рубл 172 сомон, Аввалин бонки молиявии Хури 1000 рубл 166 сомон, Ҳумо 1000 рубл 167 сомон, Равҳидбонк 1000 рубл 172 сомон, Казкоммерцбонк 1000 рубл 165 сомон, Коммерцбонки Тоҷикистон 1000 рубл 149 сомон ва Душанбе Сити 1000 рубл 172 сомон. Бачаҳои ачаҷон, илтимос, хоҳиш менамоям, подписаться кунед, ҳамин канали моро дастгирӣ кунед ва иншоалло ҳар рӯз як-ду видео ай ҳамин канал медароед, тамошо менед, курса ҳаррӯза мефаҳмед. Бачаҳои ачаҷон, лайки бободия меҷахему ва подписаться-и авидира мезанем.